Ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай омаден хушомаден сразу ядона лайкира бижихем бардурои азизам имрӯз 23 майи 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 136 сомонӣ дар имрӯза видео замин аст дар ноҳияи 5 якадай шаҳр Душанбе хона дар кораи то чансма дар кораи дар видео гап мезанам хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Ёвон ноҳияи Вахш ноҳияи Фархор ва ноҳияи Кушониён квартиро арзон аст дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Ваҳдат шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода қизиқи видео ҳамия ки аз заминаи 50000 сомон хонаи заминӣ астаи 70000 сомон дукомната квартираи астаи 40000 сомонай бардурои ғарибам шумо метавонед ки аз замина 367000 рубл бихарен хонаи заминӣ астаи 514000 рубл ва дукомната квартира 1,29000 рублай ва дигар чизакҳои арзон амрӯӣ кардаган видео музара ба қизиқ то охирша тамошо кунем боварӣ дорам ки нархи наво шумода махул мешава мисли ҳар вақта яддона лайкира бижихен касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунен подписатся анаки мерем усуста дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания акай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред дӯстони азиз бачаи ачкидор навора сар мекунад ба қизиқ видеора гӯш кунед квартираи десен бардурои азиз қарор дорад дар сентри шаҳри Ваҳдат пеши магазини Ваҳдат дабдай гӯш кардем бардурои азиз сентри шаҳри Ваҳдат пеши магазини Ваҳдат дом этажа дӯстони азиз духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 42 квадратни метрай доми навай бардурои азиз корҳои васат ана рафтесай мега падезо ремон рафтесай уже мардам зиндагӣ кардесан дӯстони азиз овсеч мега пастаяни ҳастай ремонти хона замонавӣ бадай дӯстони азиз фақат медроя зиндагӣ мекунӣ қариби квартира да бозор балниса магазин наздикай дӯстони азиз нархиш 210,000 сомонӣ мега касе бардурои азиз ай шаҳри Ваҳдат квартираи арзон кофте сабден марҳамат ина занг бизанед номерои телефонаш имо ватсап дора бардурои азиз мегзарем ба дивим эълони имрӯза як квартираи арзони дигара гап мезанем бо диққат гӯш кунед квартираи афшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ назди птицафабрика гуфтагиай дом 6 этажа духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад 65 квадратни метрай ремонти хона бардурои азиз чихеле ки десен рафтесай ремонтша бо 100% мекунанд метан об свет ва канализасияи шаҳрӣ доштаи ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан нарша бардурои азизам 255,000 сомонӣ мега арзон мешава бо ҳами яка дар ҳами дом мега дар 3 этажиш бо як квартираи дигарам дора ана духонага 65 квадрата нархи уш дӯстони азиз 215,000 сомон нархи квартираи десен дӯстони азиз 255,000 сомонай хулоса бардурои азиз номерои телефонуш ҳастай занг зада маслиҳат кунед дӯстони азиз як компания беҳтарина шумо да тавсия метавем барои гузаштани сарҳад бардурои азиз и компания акай Бузуралӣ ва компания акай Назарай хеле компания мардагоре камай мошиношон мошинои беҳтаринай шуморо ай Москва ва Московский област ай ҷои кортон ай пеши хонатон мисол гиҷои даҳами бародаро удобниай мераванд ай ҳамуҷа мегиранд ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда миёранд дӯстони азиз чихеле ки дидесен мошиношон мошинои замонавиай нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ бардурои азиз агар шумо занг бизанед нами ҳозир занг бизанед бигӯед ки номероро ай канали Саудутежӣ гирифтам шумо да бо арзон мекунад занг зада қати акай Бозоралӣ ва қати акай Назар маслиҳат кунед бардурои азизам чихеле ки дар аввали видео гуфтам якадай шаҳри Душанбе ана хона дар кора ина ҳамура гап мезанам бардурои азиз марҳамат гӯш кунед касе ки хона дошта бошен ам якада занг бизанен хуб
Якадай шаҳри Душанбе хона дар кораи ай тарафи Нагорни Ленский район колхози Россия Зарафшон анами тарафода боша мешава кутагиай суммаш то 150,000 сомона боша мега ҳозираш да 80-90 сомонӣ дорам ами 80-90 аметам мега мондагиша майда метам. Бардурои азиз, марҳамат касе дошта бошен ами якада зангш бизанед. бардурои азиз, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. Ҳамун лайка фуромӯш накарда бошед дӯстони азиз. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш 21 сотиқ заминаи 4 дар хона қади калидориш кардагӣ баня кухни дар дарунаш будай. Ремонти хона миёна дӯстони азиз овусович мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ ҳоҷатхонаш бериндай. бардурои азиз, соҳиби хона гуфтагие ки хона дар ҳолати хуб қарор дора, мақсад ремонтиш миёна медрои зиндагӣ мекунӣ. Инач хеле ки суратоша десен ва соҳиби хона гуфтагие ки дарахтҳои мевадиҳанда бисёр дора. Ина бардурои азиз хеле ки десен меваҳош ҳастай. нарша дӯстони азиз 220,000 сомонӣ мега. Касе харидор бошен занг бизанен бигӯен ки номерои канали Сауду Теҷи гирифтам шумода арзон мекуна. чихеле гуфтам 21 сотиқ замини калони хушрӯ 4 дар хонаи фасон дар ноҳияи Вахш нархиш 220,000 сомонӣ арзон мекуна. бо номерои телефонаш номерои расияша имо WhatsApp дора. бардурои азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. ана касе ки аз ноҳияи 5 бардурои азиз бо диққат мара гӯш кунен. замине десен қарор дорад дар ноҳияи 5 тарафи Мирзоянс гуфтагия пеши насоси д. ҳамагӣ 20 сотиқ заминаи бардурои азиз овусович мега ҳастай дарахтҳои мевадиҳанда доштай. ана ҳама ҷои замин ҳамворай мега. мақсад хеле чиқри пастӣ надора. фақат мехари заминави хонара месозӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. дӯстони азиз, ягон ҷош мисол камбудӣ надоштай, замин ҳамвор будай. нарша мега ки 50,000 сомон ҷои шичай. срочне бардурои азиз 50,000 сомон ҷои шидаш ва соҳиби ҳами замин гуфтагия ки беҳуда занг назанан, агар мошин боша алиш мекунам. бардурои азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен. як квартираи шаҳри Душанбе гап мезанам. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе 102 микрорайон рӯпарӯи родоми 3 пеши светофор сари роҳ мега. дом 15 этажаи. як хонагай духонагаш кардагиян дар 12 этаж қарор дорад 41 квадратни метрай. ремонти хона коробкае мега овусович ҳастай ҳуҷҷатҳо шартнома доштай ду талиф доштай. дӯстони азиз, лехкавой ва грузавой. нарша бардурои азизам 300,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо арзон мешава. ва соҳиби квартира гуфтагия ки алиша мешава ба квартира дар дим ё сеюм этаж боша. мақсад ягон квартира дар дим ё сеюм этаж боша мега алиш мекунам. ва бардурои азиз, хеле ки гуфтам як хонагай духонагаш кардагиян дар 12 этаж 41 квадрат нархеш мега ки 300,000 сомонӣ. маълумотша дар бар экран нависагим. бардурои азиз, занг зада қати якка маслиҳат кунед. бардурои азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. ҳамун лайка фуромӯш накарда бошем бо шерои нар. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор колхози коммунизм гуфтагия участкаи Арча. 8 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ 2 хонаш ремонт дора. баня дар дурунш буде. бардурои азиз, овусович мега ҳастай ҳуҷҷат дора. ана то шанбе бозора мега 200 метрай. айраи калон 250 метр дур будай. ай мактаб мега 1 километр дур. нарша бардурои азизам 220,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо арзон мешава. хона бардурои азиз ҷои зурда будай, ки ҳамаи чи наздик. ана шанбе бозор 200 метр, раи калон 250 метр, мактабаш 1 километр дур будай. ноҳияи Фархор колхози коммунизм участкаи Арча. маълумотша бардурои азиз бо дар бар экран нависагим. номерои телефонаш номерои расияша WhatsApp дора. занг зада маслиҳат кунед. бардурои азизам, аз куҷое ки хона замин квартира намондисам комментария дар нависен. ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. бардурои азиз, бо диққат гӯш кунед. хона десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон деҳаи
қайнама гуфтагиай. ноҳияи ёвон деҳаи қайнама 10 сотиқ заминаи седархона кардагӣ, як падвалам дошта, ремонташ нав кардагӣ, овсвет дора мега, ошхона, анҷомхона, баня, туалетчам ҳастай. Гирди хона полни ба симблок маҳкам кардагӣ, дарахтои мевадиҳандаам дора. Бардруи азиз, хонара мехаривӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ, ягон расход надора. қариби хонада масҷид, мактаб наздик бидай. Нарша бардруи азизам 220 000 сомон мега, касе харидор бошен арзон мешава. ҳарди номерош ватсап дорад суни азиз, занг зада хонаи арзон аз ноҳияи ёвон бихарен. дӯстони азизам, мегзарем ба ноҳам эълони имрӯза як хонаи арзони дигара гап мезанем. Хонаи десем дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Кушониён. ноҳияи Кушониён намедона касе бардруи азиз, ин номи аввалаш Бохтар буд, ҳози Кушониёнаш кардагиян, ҷамоати Сарвати Истиқлол. хоб 6 сотиқ заминаи дархона кардагӣ, ремонт дора мега дӯстони азиз, ана суратҳои дирнаш нестай, хайр афта хонара мебинед. соҳиби хона гуфтагия ки дархона, ошхона, ҳама чиз шароитош муҳайёай мега, наздики роҳи калон, мактаб, завод, ҳамаш наздикай. харидори аниқ боша, занг бизана, бо маслиҳат мекунем, яъне ки бо савдо мекунем мега, документошам 100% будай. нарша бардруи азизам 70 000 сомонӣ мега, арзон мекуна. дар видеои пешна бисёре бардро гуфтанд ки ай шаҳри Турсунзода ягон квартираи арзон бумон. гап нест бардруи азиз, аз кисое ки мисол хона замин квартира шумо дар кора бинависен. як бародар гуфт ки ай Турсунзода квартира бумон. ина бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, духонага квартира дар 9 этаж қарор дорад, 56 квадрат. дом новостройка, квартира без ремонт, коробка, соҳиби квартира маълумот додагие ки 56 квадратай без ремонт, коробка мега, дар 9 этаж қарор дорад. овсвеч постоянӣ ҳастай, дар 2 микрорайон назди Газпром. лифт дора бардруи азиз, нашод нархиш бо муомила мекунем мега. нарша бардруи азизам 140 000 сомон мега, касе харидори аниқ бошен, зангш бизанен, арзон мекуна. дӯстони азизи бад, навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки замини арзон аст, ки ҷое ки хонаҳои арзон, квартираҳои арзон рӯй кардан, ҳаракат кардан барои шуморо нарх набоша. гуфтам фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд, хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачааш ки дорам 1 дона лайки бепала, ягон қошуқчаи шакархӯри қатӣ бизанен. ва касе дар канали мо меҳмонем бардруи азиз, парво накунен, ягон рӯз ай ҳами канал замин, хона, квартираҳои арзон меовен. аз ки ҷое ки хона, замин, квартира намондум бардруи азиз, бифаҳмен ки аю ҷоҳо рӯӣ накардиан мада. рӯӣ кунан, ма ҳами каналда бардруи азиз барои шуморо реклама мекунам. барои бардруи азиз, каналда подписатсия кунен, агар мисол форатон ки ягон чизи арзон бихарен, замин, хона, квартира, мошин, каналда подписатсия кунен, лайкам фаромӯш накунен дӯстони азиз. ва касеро мефора ки канали DM-и мара тамошо куна, у каналда фақат мошинҳои фурӯши парафтисам. бидурем бардруи азиз, канали DM-и мара тамошо кунен, мошинҳои арзон агарзонак мепартом дар у канал. у канала якҷо меёвен, комментария поён рафтан гирен, канали DM-и ман мондагиам, мошинҳои фурӯшам ҷа нависагиам, ҳамун силкара мондагиам бардруи азиз. бидурем промои дарини канал мерава. ва бардруи азиз, гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. то охири видеоро агар тамошо кардаги бошед, дар комментария рақами 5 бинавис, 5 звезда. дӯстони азиз, DM канала аётон наброрен. хаяка.